дорухонаи шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан ва инчунин доруҳо барои простатит ва хунукиҳои занона, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди сар ва бемориҳои дил фоидаовар аст ва инчунин барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ба шумо дорухонаи шифо метавонад кӯмак расонад ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. Рақамҳо дар рӯи экран. Агар аз номи ЮРИСТ муроҷиат кунед, бурда расонидани доруҳо ройгон мешавад. Билет 3800 сомон сар мешавад. Шахсони зерин аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Хизмат чанд солара мебаранд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали ЮРИСТ. Тамошобинони азиз, мо дар мавриди якде ахбороти нав суҳбат мекунем ва дар давоми барнома саволҳое ки роӣ кардагиен мехонем комментарияҳоро ҷавоб мегардонем. То охири видео бо диққат тамошо кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Аввалин ахбороти мо оиди дар шаҳри Душанбе қоидаҳои имлои забон ва аломатҳои китобатии забони тоҷикӣ баррасӣ карда шуд. Дар Душанбе дар мавзӯи муаррифӣ ва шарҳи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобатии забони тоҷикӣ машварат доир карда шуд. Бо мақсади мукаммалтар шудани қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ба он аломатҳои китобатии забони тоҷикӣ низ ҳамроҳ карда шуданд. Дар ин бора Олимҷон, раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти Тоҷикистон зимни баргузории машварат дар мавзӯи муаррифӣ ва шарҳи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобатии забони тоҷикӣ иброз доштааст, иттилоъ додааст. Дар ахборот раиси Кумитаи забон ва ислоҳот гуфт, бинобар мақоми забони давлатӣ ва дурнамои рушду густариши он дар ҷомеа, матни имлои забони тоҷикӣ аз нигоҳи интиқоди мавриди таҳриру такмили ҷиддӣ қарор гирифтааст. GF нависонда: салом Сорбон, роҳо маҳкам намеша, чӣ меша баъд муҳоҷиро? Не, маҳкам намеша бародари азиз, роҳо озодона метавонед ки ба мисли пештара билет бихарен, ай Россия ба Тоҷикистон биёен ё ки ай Тоҷикистон ба Россия бирен. Танҳои Тивей нависондай: бародари азиз, конкурса дар бораш маълумот битед дар WhatsApp чӣ ба ҷавоб наметан. Касе ки дар конкурси мо иштирок карданияй, касе ки билет хариданияй, метавонед ки рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед ва ба шумо коди карта роӣ мекунанд, билет мехаред. Конкурси мо 19 дона приз дора, 4 конверти 5000 сомона дора, 10 конверти 1000 рубла дора ва 5 телефон дора. метавонед ки як бор бахти хита бисанҷӣ ва бурд кунӣ. Рустам Сафаров нависонда: хизмат чанд солара мебаранд? Шахсиятҳое ки 18 соланд то 27 солара ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон даъват карда мешаванд. бисёри нафарҳо мегӯянд 27 сола хизмат мерава ё ки не. Бале бародаро, 27 бошен мерен, дар ҳоле ки 28 сола мешен, баъд ай хизмат озод мешен. Юсуф Ёраҳмадов нависондай: бародари азиз, падар ва модари шумо дар беморхонаи Скори кор мекунанд? Хоҳиш мекунам ки ба саволи ма ҷавоб гардонед бародари азиз. Не бародари азиз, падари ма дар қайди ҳаёт нестай ва модарам коркуни беморхонаи Скори нестай. Модари ма коркуни прокуратура мебошад. Нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Москва Сити нависондай: салом ака, оиди аблава маълумоте камтар. Киҳо аз хизмат озоданд? Дар куҷо навистагиай кадом модда? дар китоби қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ кодекс ҳастай. дар Google бинависонед номе ки ма гуфтам, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ. Ана ҳамин нома бинависен, моддаҳош мебирора. Дар уҷа моддаҳои ҳастай қайд кардагие ки шахсони зерин аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Мисол шахсое ки як писар ҳастанд ё шахсое ки дар оила соҳиби зан ҳастанд ва соҳиби 2 фарзанд ҳастанд ва ё шахсиятҳое ки бемор ҳастанд. умуман дар моддаҳош омадагӣ ҳастай шахсиятҳое ки мақсад аз даъват кардан ба хизмат
озод мебошанд. Аммо қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ ҳамин китоба бихонен, ҳама чира аз бораи хизмат бохабар мешавед. Шанаева нависонда: шом ба хайр акаҷон, мехостам ки ҳозирада билетҳо чанд шида бошанд бифаҳмам, бигӯен илтимос билети Питер. Билет 3800 сомон сар мешавад то 4100 сомон. Ай нарх зиёд нестай. Москва, Питер, умуман дигар шаҳрош ғайри Москва бо мумкин ки аидам арзонтар бошад. 7500 да мумкин биёвед. Алексей нависонда: салом алейкум бародар, илтимос ба саволи ма ҷавоб гардонед. Ма паспорти Тоҷикистон ва Россияро дорам. Дар Россия хизмати ҳарбӣ мекунам иншааллоҳ. Имсол военни билет мегирам. Бародар, шумо ба ман бигӯед, агар ма военни билетро гирам ва баъдан ба Тоҷикистон равам, манро аблава, яъне ки армияи Тоҷикистон ғам медиҳад ё ки не? Илтимос ҷавоб муҳим аст. Не бародари азиз, хушбахтона. Вақте ки двойное гражданство доред, агар ки дар Россия хизмат карда бошед, дар Тоҷикистон хизмат даъватон намекунанд. Ё ки агар дар Тоҷикистон хизмат карда бошед, дар Россия рамай хизмат озод мебошед. Дар умум шумо бояд военни билет дошта бошед, ё ай Россия, ё ай Тоҷикистон. Мад Макс нависондай: ай хабарота рекламат бисёр ай бародар. Бародари азиз, реклама як манбаи даромади мо ба ҳисоб мехӯрад ва ма ҳеҷ чиза пинҳон намекунам. Чанд боро гуфтагим ки барои манбаи даромад зиёд шидан мо реклама қабул мекунем ва шахсиятҳое ки агар маъқулшон набошад тамошо накунанд ҳамин рекламаро. Вале боз ҳаст нафарое ки ай ҳамин рекламаҳои мо мисол мераванд ба назди духтури дандон ё ки мераванд доруворӣ харидорӣ мекунанд. Умуман рекламаҳое ки мекунем фоидаоваранд, ягонташ ба зарари шумо нест реклама. Достон нависонда: ҳеҷ гап не, Қазоқистон рафта кор мекунем 90 рӯз бе регистратсия ва бе патент. И бародармон барои и хеле гуфт ки ма дина да видеом гуфтам, муовини корҳои сохтмонии шаҳри Москав як лоиҳае пешниҳод кард ва гуфт ки биноҳои сохтмонии Федератсияи Россия махсус шаҳри Москав дасткашӣ кунанд аз кор кардани муҳоҷиро. Вале фикр мекунам ки и кор имконнопазирай ва и лоиҳа қабулам намешавад, чунки бе муҳоҷиро қувваи кории биноҳои сохтмонӣ дар Федератсияи Россия нолай. Шаҳрвандои Федератсияи Россия аввалан ки дар ӯ корое ки мигрантҳо мекунанд рафта кор намекунанд ва ба ҳамин хотир и кор намешавад. Бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва ягон саволи иловагӣ боша, агар дар комментария саволотона бинависонед ва барномаҳои нави моро интизор бошед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.